ҳамин видеора илтимос ҳамин лайк монед падилитса кунед ҷуроатонда инстаграмда ватсап группаода пахш кунед ҳамин одамои гумшудагӣ аввалаш аллоҳи нозанин худаш ва баъдан мо шумо сабаб мешавем ки пайдо мешаванд нумо лайку падилитсаву комментария шумо сабаб мешаванд ки ҳамин одамо пайдо. дуруд бар шумо дӯстон бародарони азиз, аксе ки дар инҷа мондагиам ҷалилзода фирдавси ҳақназар соли таваллудаш 4 марти 2006 аз рӯзи 7 май беному нишон шудагай охирон бор дар территорияи Подольский Москва дабудагай кинопарк да кор мекарай ҳам бегай аҷои кор мебро қати коргарошон мега ки ман мисол гасиса мерам ливосон мешум аҷои корш меброя ҳаму бегах қати хонагиошон охирон бор ба телефон гап задагай бо баъдан рӯзи 9 май як история дар инстаграмаш мекуна ай Махачкалаи Догистон I love you ба бози ҳамун история карагай ҳамун сурата ман дар инҷа мебинам Махачкала дар охирон историяш ҳамунҷа ягон кас намедонад ки ин барои чӣ Махачкала рафтагай пеши ки рафтагай ягон ҷураша ягон рафиқша ягон каса хабар кардагӣ нест. Аз бародарое ки дар Махачкала кору фаъолият мекунед хоҳиш мекунам як бор хотири падару модар ови дидаи падару модари ҳамин додар як хизмат кунед я исусу интерес кунед аделора мисол ҳамун спецприёмотона ку ҳамин додар дар ҳамунҷа ҳаст нест я интерес кунед иними сурати охирон ин сурати он пеш мебиёрам ҳамин сурат охирон сурате ки дар историяш кардагай ай Догистони Махачкала ва интизор бошен як хабари бениҳоят хушай ман ака дар ин видео хостам дар ин бора гап занам ҳозир точнаи бад аниқи бад нест не ки як одами гумшудагие ки соли 2011 гумшудагӣ буд астағфируллоҳ соли 2015 гумшудагӣ буд ҳамун одам пайдо шудагай ҳозир видеои вай меброя иншааллоҳ пага мумкин дар бораи вай видео кунам ва миннатдории модарашон дар шумо мерасонам шитобе ки дилтон гарм шавад дилтон гарм шавад донед ки кори хуб кардем ва иншааллоҳ ки савобам гирифтем. Як видео як комментария лайк як падилитса сабаб шуд ки як оила хурсанд шуд. Нигоҳ кунем бародарои азиз, бисёриётон номери мана мепурсем иними номере ки авиакассамон дагиём авиакассаи Исмоил Тоҷик иними ҷа номерро дидед иними номер иними ватсапи хидмат иними телефони дасти хидмат номери хидмат метавонед дар иними номерам занг занед қати худам суҳбат кунед. баъзеҳо мисол номери мана айдигоҳо мепурсанд ки ман намедонам хиёл мекунам ҳама блогере ки номераш ҳама ҷо дар сайт манам ҳамин номери мана ҳама медонанд ва умедворам шуморам диден уже фаҳмиден ки номери Исмоил кадом ва иншааллоҳ умедворам ки ин видеорам дастгирӣ мекунед ин оиларам хисанд мешавад. Бисёр гам назам ки ҳама нигоҳ дорам.